ҳифзи ватан ва ҳимояи манфиати он қарзи шаҳрвандию фарзандӣ. кӯшишу ғайрат менамоем ки ватанамонро ҳамчун фарзанди бонангу бономус чунин орому осоишта нигоҳ дорем ва ҷони худро барои ин ватани бузург дариғ надорем. вақте ки ватан мегӯем, давлат мегӯем, истиқлол мегӯем, маънии ин воҷаҳоро бояд ба амиқӣ дарк кунем. ҳамчун сарбози қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бо итминони комил ва бо боварӣ гуфта метавонем ки барои ҳимояи ин марзубум якпорчагии хоки ватан ҷони худро дариғ намедорем. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ мактаби бузурги шуҷоат ва ҷавонмардӣ. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон барои мон мактаби бузурги мардонагист ва ман ҳамчун як донишҷӯ ваъда медиҳам ки баъд аз хатми муассиса ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуда хизмати ватан модарро кунам ва ба халқ содиқона хизмат намоям. ҳатто як камони чӯбин ба мо нарасида буд ба мерос. артиши миллии моро зери як хайма ташкил доданд. мо ҳатто афсаре надоштем ки вазифаҳои фармондеҳиро ба уҳда гирад. ҳамеша дар сафи пеши бунёдкорони ватан қадамҳои устувор мегузорем ва қавл медиҳем ба халқу ватани хеш содиқона ва софдилона хизмат менамоем. муҳимияти ҳифзи истиқлолу озодӣ дар шароити мураккабу печидаи ҷаҳони муосир. дар таъмини амнияти миллӣ ва дар ҳифзи марзубуми ватани мо нақши қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон хеле бузург аст. дар пушти шонаҳои фарзандони бароманди миллат ҳамин суботу амният, ҳамин оромӣ побарҷо аст. аз ниҳогон ёдгори мо чу номи тоҷик аст. тоҷикистон асту истиқлол аз мо ёдгор. барои сулҳу оромӣ, ҳимояи манфиатҳои халқу миллат ва ободиву осудагии меҳани азиз талош меварзем. зеро мо як ватан модар тоҷикистон дорем ки ӯро дӯст медорем. ин ҳама дар барномаи ватандӯстии шуҷоат ва ҷавонмардӣ.